چلنجی بعدم بچه‌ها چی گفتم امروز 25 روزی چلنجی ماه و در اکانت ما 1465 دلار 49 سنت торговый плани имрӯзаи мо ай 14 доллар 65 сент сар мешавад. цели мо рӯзи сеюма маҳкам карда, яъне дар акаунти мо бояд 1598 доллар бошад. ма дар пешравӣ ва мерем торговаться мекунем. соат дамо 18:39 имрӯз ҷумъа, рӯзи ҷумъа ҳаматонро муборак. так что чикор мекунем? Сар мекунем сделкаи динагӣ бачаҳо. мерем торговаться кунем, парои худмонро меёбем, ҷош намедроем, плюсакомонро гирифта ва кор мекунем. так что бурд бори приятного просмотра. качеф отс медром дар дани ҳолат мега разворот шудесам 1 дақиқа тарафи боло медром барои чӣ ки иҷара обновить карда буд, чӣ хеле ки мебинед точка поддержкамон обновить карда буд. ака бояд постараться кунам биёя инаи линияи боломон чӣ кунам чӣ буд обновить кунам барои ҳамо 1 дақиқа тарафи боло. в случае неудача, чӣ хеле ки медонед, ма 1 баробар зиёд карда бо дим сделка намедорам. так что приятного просмотра. чанқа шумо тез 1000 нафар мешен, ҳамо қадар тез мақсади гап контентҳои ништияки бад меброяд. так что тамошо кунед. рафтем. якум сделкамон 25 секунд монда, чӣ хеле ки мо мебинем ва тарафи направление гуфтагӣ мо уже цена ҳаракат кардаста и яъне уже мо анализмон дуруст буромад. ба сабаби чӣ дуруст буромад? Ба сабабе ки дар дани калидор мо чӣ хеле ки дидем, як пробоя, ду пробоя ва дальнейшем пробой набуд. бояд чикор кунам? Постараться кунам ки максимум пешинаша бор обновить кунам. барои ҳамо якум плюсмона мо ай пара гирифтем ва плюсмона мемонем. бачак геҷо шудӣ? бестенкира ма чӣ корӣ кардам? ина ёфтамша. ирайне плюсакмона мемонем. якум сделка монда ва дим сделка. хафои дим сделка. дим сделка ҳамеша дар ҳамин пара бикунем. хай ба сабаби ки уже усу нағмабозӣ кардем уже намешавад. як бор не парои дурғакира мебинем. даҷа нисхаҷаши тренда шӯхӣ мекунам бо нагӣ накамо чӣ гуфтести ту қаршон мекунам туда суда шӯхӣ мекунам. дани ҳолада чӣ хеле ки мебинем восходящий канал тренда да иҷа идеално тарафи поён дромадан камтара гапасния, лекин 1 минута моро обратна сторонара нишон додеста ки ма дар дани ситуация нисходящий направление трендам. ҳеҷ чиз ма абсолютно дар кор неста. барои ҳамо вариантҳои дигаам мекунем ва сделка мекунем. дани ситуация да 1 дақиқа боло можна, конечно можна. бояд биёя минимум пешинаша обновить кунам як бор ва чёткаи бад мешавад. ва як бор 5 минута да мебинем направление свеча. гап надорам нисходящий тренд, лекин ягон таъдад совет наметам ки вақте ки мақсади гап против тренда медроен, шумо ждат кунен ки мақсад то есть тренд нисходящий, шумо против тренда даромадесен. ҳамчунин ранги ма. агар худтонда уверене бошен, любой кора бикунен. уверене набошен, лучше накунен. фаҳмо? так что даҷа боло даромадем. сабабша гуфтам. правильно? правильно. дальнейшем шак. чанд секунд шумо дай? 17 секунд. яъне ози инаира обновить ки кард. дальнейшем уже шанс тарафи боло даромадан. уже чиз камтарака опаснее ва чӣ хеле ки мебинем магдии мо уже пересечения линия сигнал додания ва идим сделкаи моро ба плюс ба анҷом расид. иҷа медроем инера мемонем ва хафои сеюм сделкамон мешем. илтимос бачаҳо як бори дига барои одамои новичок дар ягон соҳаи интернет мебинед, шумо дар инстаграм мебинед, то что дар идрон пулай намехи када кор мекунӣ. и гапи чапо ҳамаш рӯҳ соёҳгария ва дурӯға. ягон бот шуморо сигнали дода наметавонад. ягон индикатор шуморо ёрдам дода наметавонад. иҷода фақат калайти ёрдам метавонад. барои ҳамин хеле видеоро ман метавонам миллионша запис кунам. ма дар кор неста ки қафои ман ба мара ҳақорат кунад. фаҳмо? ма одаме ҳастам ки кора ай тарафи плюсаш нишон метавонам, ай тарафи минусаш ва 3 сола опити корӣ дорам дар идрон. барои ҳамин агар ягон чи мара сигнал медод, ман уже миллиардер шуда будам, миллионер шуда будам. барои ҳамин фикр кунед чӣ қадр сартона.
ва дальнейшем шак аз делкаи химона биёбем. Бисёри бад гап задем продиби ку дани ситуацияда чикор мекунем. Дани ситуацияда восходящий тренд против тренда омадан не особо хочется иҷора бинем. Иҷо як daqiqa поён можно вродиби як daqiqa поёнро омадем. Видеоро 5 минутаро мебинем. Дар иҷа ошибка кардем камтарак. Ба сабаби чи ошибка кардем? Ба сабаби ки поддержкаша обновид кард ва разворот шудестай дар 5 минута, а дар 1 минута иморо чӣ гуфтестай? Нисходящи направления тренда гуфтестай. Барои ҳамон 1 баробар зиёд мекунем ва мақсади гап шиддат мекунем. В случае неудача чӣ хеле ки гуфта будам, мо чӣ кор мекунем? 1 баробар зиёд карда дигари сделкамон медроем. Барои ҳамон шиддат мекунем. Сделкаи мо неудача ва дуюм дагон параро уже ҷошда муаллиш мекунем. биёен ҳами гуфти яхело ҳами имрӯз биёен фақат чида торговаться мекунем. ОТС мегӯям дурӯғайку. ҳами харӯз ОТС-а торговаться кардам. Нормальной. Просто логикаи ОТС-а фаҳмидан дар кораи, окей? Вақте ки логикаи ОТС-а фаҳмидан наметавонед, значит зиндагӣ тарбай. баъд меишина пеши худо чӣ гуфта. Барои ҳамон ҳозир хай бо мақсади гап итоги сделкамонро мебинем чӣ гап шуд. дани ситуацияда и дагон нагузашт. 1 баробар дига зиёд мекунам. Ман поён медорам бо дуюм сделкамон нагузашт ва сеюм сделкаро шиддат мекунем. в случае нагузаштан бо 1 баробарга боло зиёд мекунем медрои мо. чӣ гап шуд? Мегӯям ман пробой, лекин ман инро бовар намекунам. Барои ҳамон як тага поёнро медорам. ва 156 расидем. ҳар 5 минута ҳамиро бинем. Бист секунд сделкамон даге. ин сделкамонам ба плюс ба анҷом расид. чӣ хеле ки диден бо изначални депозит анака параро алиш мекунем. дани локатсияда 1 daqiqa поён. мақсади гап пайдае бояд айна ин ҷавоб дрои мо. лекин
ма айҷа даромадам. Мақсади гап барои чӣ омад обновид кард? Бояд дар нет шимшакаш чӣ гап бошад, поёна бирава обновид кунам. Барои ҳамон даромадем, гирифтем. Так что ждать мекунем 30 секундчик ҳамон. результати сделкамонро мебинем. Мо на кам аз $80 дига мақсад бояд кор кунем. уже $80 не камтар шуд. Параболиш мекунам. евро рубл, евро USD дар ҷои 1 дақиқа боло медарам. кам савол дар шумо метавонам. Барои чӣ боло медарам? Мақсад камитар да баҳс кунен байни якдигаритон ки знания бигирен. ҳама чиро ма бифаҳмонам, ини интереси мешава. Вақте бизаи маврикат мешава, шумо уже хитон ягон чиро ёд мегирен. Фаҳмо бачо? инҷа понятное дело, поддержкаи моро обновид кард, разворотный сигнал шуд. чикор мекунам? меоям, мақсад локальный максимум моро бояд як бор цена обновид кунам. барои ҳамин гиҷот омадем тарафи естественно боло. ва результати сделкамона мақсад свечара 13 секунд шумода. вақти ма даромадагӣ дада свеча, яъне 6 секунд зиёдтарай. ва ждат мекунем. плюсакмона гирифтем, бо инҷа медроем плюсакмона метканем, бо дальний шимшак меремо. я тайга боло медром. либо и ошибкаи ма буд ай и қадар ҷо даромадан. балки дар данный ситуация локальный поддержка будагиай ва ҳамчунин данный ситуация локальный сопротивление шудагиай. лекин дар инҷа бояд чӣ гап шава? пробития калидор бояд мешуд, лекин ин чиз нашидестай. чӣ хеле ки мо мебинем. ва ждат мекунем. в случае неудача чӣ хеле ки уфтагим ки як баробар зиёд мекарда, чикор мекунем? мо сделкада медроем естественно. барои ҳамон ждат мекунем. 20 секунди дига мо мондай. инами нагзара, ман параро просто так чикор мекунам? аниш мекунам, наместам дига. 3 2 1. вау, разница як функати успед накард. бача чӣ хеле не хеле нагзашт. лекин дальнейший шагаш ҳамонҷо буд. мақсад диден вақт рола бозӣ мекунад. вақте ки вақт рола бозӣ мекунад, то бояд ҳам вақта контрол кардатони. вақта контрол карда натонисти, конечно то минус мерай. да ход дар реалниш минус мерай, ход дар любой ҷо минус мерай, дар ҳаётот минус мерай. як бор дига бар ёдам новичоко ОТС гуфта чиро меган ОТС, яъне не в биржавии торговли, вне биржавии торговлиро меган. мақсади гап и котировкаро аги ҷо мегиранд, котировкаро естественно ай реальни паро мегиранд, як моҳа пеш, ду моҳа пеша мегиранд. обратни брокерҳо чикор мекунанд? мақсади гап дахчон мемонанд. лекин ва ё котировкаҳои сами сложниро гирифта мемонанд ки ба психологияи ҳар як инсон мақсади гап вая воспринимат карда наметавонад. барои ҳамон ин сделкамон ҳозир мебинем чӣ гап мешава. мо як баробар зиёд мекунем. ин мега ма пробой мешавам, лекин майда бовар намекунам. барои ҳамон 1 дақиқа боло медром. барои ки дар ОТС пробит шидан и естественно камтарак чизи қимтарай да. ман ҳамин замечат кардагим камтарак қинай даҷа пробой. ложный пробой метая. барои ҳамон ждат мекунем мо результатча.
омад ине калидора обновить кад следующий шаг киҷа омада метавона то инҷаро омада метавонам ма чикор када метавонам бо айнем точка 2 дақиқаига боло медорам тамом кадом направление боло ма боло анализ кардам значит боло медорам на ин ки поён вақте ки рынок ба психологияи шумо бозӣ мекунад мақсади гап ана ҳолада шумо потерят мекунед а вақте ки шумо эмоция контрол дорен рынок шуморо ягон хел истифода бурда наметавонад якчиша даётон бигирен 5 4 3 2 1 0 ирам мақсад нагузашт правильно бояд айга болода медорам ва ине дагунум бигузарам мақсад ҳамун минусома сета нагузаштагира покриват мекунад сверхъестественно боз сум кор мекунем мо бароямо ятайга болода дуромадемо штат мекунем интернети ма часпид бачаҳо чӣ коре кард интернети ма чӣ коре кард як бор ман обновид мекунам хорошо ира обновид кардем анаки ҷарам бояд соз кунем мо ҳамеша дар дилат ман мега чӣ мега 5 4 3 2 1 1 бум гузашт телефона гирифтем боги ҷои фраим изначальный депозит дани локация да я дақиқаига боло менорам тамом последний сделка мешавад да ҳамин пара яъне параро ҷоҷдалчи кардан дар кор да я пара долго застреваться кардан дар кор нест 5 минута як бор нигоҳ мекунем 5 минута нисходящий канал тренда чӣ хеле ки мо медем да оҷа моро обзор нишон дода сабуд чӣ бакави конечно омад чӣ кор кард вақте ки мо 5 минута да медромадем ине ситуатсияро мебинем уже медонистем ки айне боло разворот мешавад да иҷа задержка цен мешавад дани калидорда мо задержкаи ҳамин ценада мақсад плюси худмона гирифтем бароямо шумо не только 1 минутаро нигоҳ кунем 5 минутаро кам будрои нигоҳ кунем ки чӣ гапи чап рафтаистаи фаҳмо дани локация восходящий ва обратный мақсад гуфтаистае ки ман мефурам ана мира 5 минутада мо дидем ки нисходящий трендаи правильно параро мо алиш мекунем вақт нарасид анака як баробар зиёд карда имрӯз ҷумъаи камтарак рӯзои ва мақсад рӯзи безебайда камтарак ҷумъа баъди обед фақат эфир мекунам тамом яъне бегониҳо эфир мекунам тамом рӯзона кор намекунам дани локацияда барои чӣ поён даромадем максимум обновид кард яъне локальниша барои он тарафи поён даромадем в случае ози откат бутай неҷа биё як бор обновид кунам мо чӣ кор мекунем естественно як баробар зиёд карда ки ҷо медорем тарафи естественно поён лекин прежде чем и решениеро овардан мо 5 минутаро нигоҳ мекунем восходящий канал трендай правильно дани ситуацияда бакавик рафтаистай 5 минутаи мо чӣ додаистай тен додаистай правильно сигнал мо айне точка сигнал доштем тарафи боло яъне а вақте ки дидем ира обновид кард мо уже айҷа сигнал дорем тарафи ки ҷо поён дорем дар як ситуация пробошидаге тамом барои ҳамин ман шуморо бо мегум пастараса кунен изучат кунен не только 1 минутаро 5 минута чӣ азнача дорад ҳамаи миро вақте ки изучат карден уже бо зиндагитон шоколад мешавад изучат накардем зиндагитон шоколад намешавад дани локацияда уже опаснее поён даромадан барои чӣ ки 1 минути усвеча мондагае ӯ 1 минута чум чӣ коро карданаш мумкине камтарага ҳаракат кунад тарафи инаи вайш максимумш
بعدی پایان میدارم můžeme. بلوکی اومد این اینجا اومد. اینجا بگذار میدارم естественно. گپی مرا خوش رو فهمیدی. پایان میدارم. Ами подписаться ва лайки шумо мара мотивация просто мета ки дальнейшем бо шуморо нишон батам ки дай кор чӣ хел торговаться кардан дар корае чӣ кор кардан дар корае. Агар шумода интересен боша мақсади гап чӣ кор мекунем подписаться мекунем оном колокольчикаш меган чизиш меган гирониш мекунем короче тамошо мекунем видеои ма абсолютно бе монтаж мебурояд барои ҳамун метавонед уверена бошед. Агар аллоҳи нишонат я ҳами челлендж минус брава ма ҳамун видеоро мепартам шумода. Бум плюсакмона гирифтем. Цели мо $598 буд. Цели мо уже ина чихеле ки мебинед ба анҷом расид. Аккаунти мо да $599.35 дар панои Аллоҳ бошед. Ҳозир ман видеоро соати 8 ба вақти Тоҷикистон публикаватсия мекунам ва инаи сделкои кардагии имрӯзаи мо дар панои Аллоҳ бошед. Ободитон намехоҳам бародаро. Лайк комментариеро эётон набуре.